Дуруд, дӯстони азизи ман. Умедворам, рӯзгори хуб доред ва ин моҳи шарифи Рамазон ба шумо муборак бошад. Бовар кунед, тӯли чанд рӯз мешавад, ки зангҳои пайдарпай аз тарафи баъзан модарону хоҳарон дар Ватсап, дар телефони дастии ман такрор мешавад. Аз ман хоҳиш мекунанд: мехоҳем, ки шумо дар доираи муомилаи шавҳар бо зан фикри худатонро гап занед. Ҳарчанде ки ман ба онҳо такрор ба такрор мегӯям, ки ин масъулият ба дӯши ман нест, лекин беҳад хоҳиш мекунам. Аз ин хотир дар ин бора ман каме ҳам бошад нуқтаи назари худамро гуфта мегузарам. Бовар кунед, баъзе пешашон 50-сола ҳам мегӯянд: шавҳар дорем, чӣ амру супорише мекунад, иҷро мекунем, ки болои ин ҳама дашномҳои қабеҳ, дашномҳое, ки аз шуниданаш хиҷолатзада мешавӣ. Баъзе дигарашон ай 18 то 50 ҳастанд. Ҳамин масъала ман имрӯз хостам, ки каме ҳам бошад гап занам. Як вақте кадоме я нақл кард, ки як духтарчаи давида хона гирья гирья карда медарояд. Падараш мегӯяд: «Ба ту чӣ шуд?» Мегӯяд: «Фалончӣ мара зад». Падараш ғазабнок мешаваду мехезад, мегӯяд: «Ҳоз бин, меравам, ман чӣ кор мекунам ура». Баъд модари ҳамин духтар мегӯяд, ки падараш: «Дили шумо ба ҳамин месӯзад?» Баъд падараш мегӯяд, ки ту чӣ гуфтанӣ? Ин фарзанди ман мешавад, ҷигарбанди ман мешавад, ман ҷонамро барои ин медиҳам. Баъд мегӯяд: «Мардакҷон, шумо хафа нашавед, ман ҳам духтари ҳамин хел марде будам, ки ҷонашро барои ман медод. Манам дили дидаи ӯ будам, ҷигари ӯ будам. Лекин шумо ин бераҳмие, ки нисбати ман раво мебинед, ман низ курт карда шиштам ба хотири сохтани зиндагии худ». Яъне ҳар кас дунёро ҳар гуна мебинад. Вазифаи зан аст мардро эҳтиром кардан, лекин на аз ҷиҳати дунявӣ, на аз ҷиҳати динӣ ягон вақт рост намебиёяд, ки ҳуқуқҳои занро поймол кунем. Ин бераҳмие, ки баъзан нафари мо мекунем, худо накунад, дигарҳо ба сари мо биёранд, тоқат намекунем. Нақл мекунанд, ки як замоне як мард ҳамроҳи рафиқонаш шароб менӯшид. Шароб нӯшида меомад, сигор мегӯем, имрӯза мардум банг меган, дигар чӣ меган, дигар чӣ меган, сигор мекашидан. Ҳамин хел кайфияти дунёӣ ба дода шуда буданд. Ӯ дар назди занаш такрор ба такрор, такрор ба такрор ваъда мекард, ки аз ҳамин корам, занакҷон, ба хотири зиндагимо даст мекашам. Мегӯянд, пирамарде аз раҳ мегузашт. Ин мард дар ҳамон ҳолати кайфи худ ҳамин пирамардро масхара кард. Пирамард нобино буд. Занаш ҳомила буд, гӯдак дошт. Масхара кард, масхара кард, то ҷое масхара кард, ки дигар ҳамроҳош гуфтанд: «Биё равем, ин қадари бадам муҳим нест». Баъд аз он рафтан, гӯдакашон таваллуд шуд маъюб. Мардҳои муҳтарам, коре накунед, ки мушкилоте, ки шумо месозед, ба сари фарзандатон биёяд, мушкилоте, ки шумо месозед, ба сари модаратон, падаратон ва дигар рафиқи наздикатон биёяд. Беҳуда нагуфтаанд: асои Худо садо надорад. Вақте ки занад даво надорад. Зиндагиро вайрон карданаш ду карат ду аст, лекин барои сохтанаш хело ҷон мекунед, хело меҳнат мекунед. Эҳтироми шавҳар аз тарафи занҳо мудоме ки бошад, шумо ҳеҷ ҳуқуқе надоред, ҳеҷ ҳуқуқе надоред, ки онҳоро ҳамчун ранги ғулом истифода баред. Баъзан нафараш нақл мекунад, ки аз ман чӣ мегӯянд он калима, қасос, қасос мегирад. Бовар кунед, ин шармоварай барои мард, ки аз зан қасос гирад. Барои мард шармоварай, ки ту вақташ ба фалон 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 корҳоя нисбати ман карда будӣ, ҳоло ман нисбати ту мекунам. Ин ягон майда дар замири мардигарӣ ҷо надорад. Ин хел гап мурдани ҳамин хел шахс беҳ аст, ки бо зан қасос мегирад. Тавба кардам, Худо. Ҳамин агар шумо донед, ки як нафар модари худатонро, як нафар хоҳари худатонро, як нафар духтари худатонро ҳамин хел ранги шумо масхара кунаду эҳтиром накунаду шиканҷа кунад, хомӯш истода наметавонед. Чӣ коре киро дар ин дунё кардӣ, ҳатман мебинӣ. Аз мукофоти амал ғофил машав. Гандум аз гандум бирӯяд, ҷавзи ҷав. Гуфтаниҳо зиёд аст, гуфтаниҳо зиёд аст, лекин мард будан танҳо ба ҳамон узвиятҳои мардӣ доштан нест. Мефаҳмед, мард будан танҳо бо узвиятҳои мардӣ доштан нест. Тӯтӣ ҳам нутқу бузам ҷону харам риш дорад. Тӯтӣ ҳам нутқу бузам харам ҷону бузам риш дорад. О, ҳама чӣ ҷон дорад, ҳама намуди ҳайвон он узвиятҳои мардия дорад, лекин мард ай зан бояд фарқ кунад, мард ай зан бояд дигар бошад. Ин садои ман ба ҳама мардҳо нест, ин ба ҳамон мардҳое, ки занҳошон нисбати онҳо эҳтиром мекунанд, қадр мекунанд, лекин болои ин ҳама дидаву дониста мардҳо хатогии зиёд ба миён мебиёранд. Дар ин дунё ҷавоб нагуфтед, дар он дунё ҳатман ҷавоб мегӯед. Ин Худованд як Худованде ҳаст, ки ягон корра беҷавоб намемонад. Ман ба чашми воқеаи худ дидагӣ ҳастам. Ман ба чашми воқеаи худ дидагӣ ҳастам, ки ба зан модар ҳамон нафарҳое, ки бераҳмона рафтор карданд, ҳоло имрӯз дар остановка ранги бонж ҳастанд. Агар ки форат фардои шумо ҳамин бошад, шумо низ чунин рафтор кунед. Гап ҷои дар кори худашро меёбад. Бори дигар Худо нигаҳбон бошад. Худо ҳофиз.